салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза ана ҳамин тавр гулҳои бобуна мебофем ва бофтанро аз ана ҳамин тавр ришта сар мекунем. Шашта занҷир мебофем. Якто пайваст карда шашта занҷир мебофем. ва қисми ками риштаро гирифта ҳамин қадар ҷафс мекунем. То охир ҷафс намекунем. Каме байн ана ҳамин тавр холӣ мемонад. ва ин тарафро ба тарафи дигар пайваст мекунем. ва ин тарафро ба тарафи дигар пайваст мекунем. Якто тоқ, якто ҷуфт мебофем. агар чанде ки дар наворҳои пештара чанди бор, яъне ҳар маротиба такрор мекунам ки якто тоқ, якто ҷуфт ва дигар мафҳумҳо чӣ маъно доранд, боз ҳам барои ба хотир овардан барои шумо такрор мекунам ки тоқ яъне дар як сурохӣ якто бофтан, ҷуфт дар як сурохӣ дуто бофтан аст. риштаро иваз мекунем. Якто тоқ, якто ҷуфт бофта ин қаторро тамом кардем. Бо ранги сафед бофтанро давом медиҳем. Якто пайваст кардем. Акнун 11 занҷир мебофем. Ҳамин хел. Пас он аз ин сурохе ки бофтем аз ине аз дар бараш буда пайваст мекунем. ҳамин тавр. боз 11 занҷир мебофем. ва мисли дигараш дар сурохи дар бараш буда пайваст мекунем. риштаи зардро мебурем, дигар ба мо дар кор нест. бисёр бофтанаш осон аст. то охир ана ҳамин тавр 11 занҷир бофта дар сурохи бофтагиамон дар бараш буда пайваст карда меравем.
риштаҳои дар поёнбударо ба якдигар пайваст мекунем барои кушода нашудани бофтамон. ва зиёдтиашро мебурем. Риштаи зиёдтиро мебурем. гули бобунаи мо омода шуд. Агар гули мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. То наворҳои оянда дар амони худо бошед. Хайр.